ҳама хатогии калони ман ҳамин буд ки ман туро барои хушругит гирифтам. ман як чиза фаҳмидам ки ман ва ту барои якдигар нестем. мо ҷудо мешем. хоб хӯрокҳоро ҳам овардиянку? ақаллан овам нарехтӣ? Бризм. Не, ирӯз ман хизмат мекунам. Як рӯз ҳар рӯз нестай-ку? мардак ростша гӯен. шумо аз пишти ман изо мекашена? шояд ҷуравотон мегӯянд занат ба ту мувофиқ нест. нафаҳмидам. чӣ мехел гуфтастӣ? хайр, чӣ кор кунам? худованд вақте ҳосро тақсим кардам, ман камтар дер кардам. майли агар ягон қарорда омада бошем, ман розиём. гапу ҷон дорад. шояд вақти хушругиро тақсим кардан дер карда бошӣ. не ки вақти бахта тақсим кунида чӣ? ана он вақт ту дар сафи аввал будӣ, чунки ман хушбахтмам. агар гап дар хушругӣ мебуд, дар кӯча ин қадар духтарои хушрӯ айшуҳошон ҷудо шуда танҳо намемонданд. фикр мекунам зан меҳрубону дили пок дошта бошад барои мард пасанда аст. моҳира гир ки хунук шуд. که خدا تو را با من داد تو به خبری که دلم